салом, дӯстони азиз. Рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. умедворам хонободу шод ҳастед. имрӯз влоги худро аз тайёр кардани субҳона оғоз мекунем. бо ман бошед дӯстон. дар ин ҷо ман 2 дона тухмро бо камтар яъне 1 қошуқча намак ҳамроҳ карда истодам. 1 стакан шир ё кефир ҳамроҳ мекунем. 1 қошуқча разрыхлитель, 1 қошуқча шакар ва 1 стакан ордро ҳамроҳ карда назакак омехта мекунем. ана ҳамин хел чӣ хеле ки дида истодаед. сосискаҳоро майда майда реза карда баъд ба хамирамон тар намуда ба равғани растанӣ дар алоби на он қадар баланд дар алоби миёна мепазем. дар ин ҷо сирро низ чоркунҷа реза кардам. дар чӯбча аввал сосиска, баъд сир, бо сосиска, сир ҳамин хел монда чӣ хеле ки дида истодед. дар хамирамон тар карда дар равған мепазем. ин ҳам ҳамин хел дар алоби миёна то сурх шуданаш мепазем. сосискаҳои мо тайёр шуданд. чӣ хеле ки мегӯянд сосиска в тесте. шумо ҳам метавонед ҳамин хел барои субҳона тайёр кунед. дар ин ҷо ман подлифи тушбера ё ин ки пилменро тайёр карда истодам ва дар ин ҷо гӯшт ва пиёзи пилменро ман тайёр кардам. хамирашро низ тайёр карда мондагӣ будам. акнун мо хамирро ба зволаҳо тақсим мекунем. ман зволаҳои хурд хурд гирифтам барои он ки тунук карданаш осонтар, нағзтар тунук мешавад. ана хамирро звола мегирем анамин хел ва мемонем то дам гирад. гӯшту пиёзро низ якҷоя кардам. ба дарунаш зира, чёрный перец, мурчи сиёҳ ва намак ҳамроҳ кардам. ана акнун зволаҳоямонро гирифта анамин хел секунҷа карда мемонем то ин ки тунук карданаш осонтар шавад, тезтар тунук шавад.
ба тунук кардани зволаҳо сар мекунем. Ана ман зволаро буридам ва фаршро ба дарунаш, ин фарш нест, ман гӯшти хоҳ манту, хоҳ тушбера, яъне пилмен, ҳама гӯштҳоро аввалаш реза мекунам. Агар вақт надошта бошам, тамоман вақт надошта бошам, баъд мумкин блендер кунам. лекин албатта кӯшиш мекунам, ки аввал реза кунам. пиёзашро низ дастӣ реза кунам, кӯшиш мекунам. ана ҳамин хел пилменҳоро мепечонем. ман пилменҳоро дар об имрӯз намеҷӯшонам, дар мантупазак анамин хел мечинам ва ба мисли манту мепазам. акнун дар ин ҷо ман хонаҳоро тез тоза кардам. чӣ хеле ки дида истодаед. ҳама чизро ҷобаҷо кардам. чангро ҳам мегирам. дар ин ҷо як намуд пироги осон ва бо маҳсулотҳои дастрас тайёр мекунам. бисёриҳо мумкин медонед ин пирогро, ин пирог осон аст, лекин боз ман тарзи тайёр кардани худамро хостам нишон диҳам. 3 дона тухмро бо ҳамроҳии 1 стакан шакар омехта мекунем. ва 1 стакан шир ё ин ки кефир ҳам гӯед мешавад, барои он ки ин шири ман пухта мондагӣ буд, худ ба худ ба ҷуръот ба кефир мубаддал гаштааст. акнун разрихлител ванилинро ҳамроҳ мекунем. ده грамм ванилин, 10 грамм разрихлител, камтаракак намак ҳамроҳ мекунам. акнун 1,5 стакан ордро аз элакча мебезам. ва омехта мекунам. аз ним стакан камтар равғани растанӣ ё ин ки маргаринро низ ба маҳсулотҳоямон ҳамроҳ мекунем ва нағзакак омехта мекунам, то ин ки маҳсулот як ранг шавад. акнун ба қолаб равған молида
хамирамонро мерезем. дар тафтон 35 дақиқа ба дараҷаи 170 градус мемонем. дар ин ҷо падлифи пилмени ман тайёр шуд. пилмен манту ана пилмен ҳам тайёр шуд. пироги камтаракак зард ранг шуд. мо аз тафтон мегирем ва дар болояш ана ҳамин хел резаҳоро мепошем. ин резаҳоро ман дар барои боличка тайёр карда будам як вақт ва зиёдияшро дар холодильник монда будам дар ҷои хунук. ва ин аз шакар, орд ва сливочное масло тайёр мешавад. ана ҳамин хел резаҳоро ки пошидам боз дар тафтон 10-15 дақиқаи дигар мегузорам то ин ки сурхтар шавад. дар ин ҷо пилменҳоро ба табоқ мебардорем. ҳамин тарзи осонаш ва ана бихе падлифро дар рӯяш мерезем ба ҳама ҷояш тунук карда. акнун зелен мечӯшем дар рӯяш. пирог ҳам тайёр шуд. бинед чӣ хел сурхи хушрӯй омад. хушрӯй пухт аст. дарунашро низ бинед чӣ хел аҷоиб омад. бурида ба тарелкаҳо гирифтам. баъд аз хӯрок дегу табақҳоро плиткаро ки равған паридагӣ буд шуста тамом кардам. хайр дӯстонам, то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед.